мутахассиси маркази стратегии тадқиқоти назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон минтақаҳоро муайян намуд ки дар он аҳолӣ ба исломишавӣ гирифторанд дар ин хусус мутахассиси шӯъбаи таҳлилӣ ва пешбинии сиёсати дохилӣ маркази тадқиқоти стратегии назди президенти тоҷикистон мулломухтор муллоев дар мақолае навиштааст ки дар сомонаи ташкилот нашр гардид хабар медиҳад сентре1ан нтаком муллоев бар асоси маълумотҳое ки ба ӯ дастрас гардидааст харитаи минтақаҳои дигарандешони тоҷикистонро барои ташкил намудан ғайрат кардааст аз ҳама пурхатар ва ба пойтахт наздик ноҳияҳои рӯдакӣ ваҳдат ва нурободро номбар кардааст дар шимоли тоҷикистон ба сафи пурхатар шаҳрҳои хуҷанд исфара конибодом истаравшан ва панҷакент инчунин ноҳияҳои спитамен ҷаббор расулов ашт бобоҷон ғафуров ва мастшоҳ шомил мебошанд дар ҷануби тоҷикистон вилояти хатлон бошад аз ҳама минтақаҳои пурхатар шаҳри кӯлоб ва ноҳияҳои шаҳритӯз қабодиён бохтар ҷалолиддини балхӣ фархор ва восеъ ба ҳисоб мераванд инчунин ба сафи дар боло зикршуда муллоев ноҳияи айниро низ илова мекунад ки охирин вақтҳо ҷавонони ин минтақа зуд зуд ба сафи ҳаракати исломии салафия ҳамроҳ мешаванд илова бар ин мутахассиси дар бораи қайд намуд ки кайфияти эътирозии ҷавонон дар аксарият минтақаҳои тоҷикистон дида мешавад муаллифи мақола ҳамчун мисол маълумотҳои тадқиқотшудаи солҳои 20111 аз тарафи институти геллапро меорад ки 85 фоизи аҳолии тоҷикистон омили асосии ҳаёташонро дар ислом мебинанд дар қазоқистон бошад нишондоди мазкур 41ф дар ӯзбекистон 51 форо ташкил мекунад